Салом алейкум, подписчикои азиз. Бародар миннатдор барои чойни ки додагид. Нек як чанд каса нишон додам, гапа росташ қабул накардан. Ана гуфтам бародарҷон туҳфа немегаи ҷазири ира бин. Бародаро ака ма пешниҳод кардам ки касе дар хонааш дошта боша ана ягон чизе ки мисол ховай назди мо биёра, мо ягон ниёзманда туҳфааш мекунем. Бародар як дусета ғалтид гапа росташ ҳамин чойникра нишон гуфтам ҳам як бародар рақш дуо ки ҳамя туҳфа кадай хайр кадай ина мо мисол чанд ҷоша поправит кадем. ҳатто негуфт, мега не намегирем ҷазирира бин. Бародар як чихела аму кришоот онда ховай тораи бомот онда як просто як бигзарен, як тозаякаш кунен. Ҳамин таги описания да мемонам як плитаи ҷазир. Ана нигоҳш кунен вай ба чӣ дараҷа ҳай. Мисол ҳамин амол ба телефон наметова. Вақте ки ай пеш мебинӣ илои тоба ай гуфти гапо тоба. Ана в общем ҷазириш вообще слишком бад. Бародарҷон хай худат подписчики ина бо бин. Гапа росташ қабулш накардан. Гуфтам чиста як рамазонда шурӯъ истифода мебурд ягон шахс ки пешниҳод кардам надодан. Вообще нагирифт, қабулш накард да ҳамя. Хулосаи гап. Намехе бародарҷон ҳама ҷош мисол як десети камбудии мелш дора. Бахайр гуфтам созиш мекунем ки не вообще қабул накард. Хоб гуфтам ба ҳар яктатон пешкаш кунем. Бо хай зинда боше бародаро. Раҳмат хайна навори мо. Чанд қашид видео накардам, видеои ҳалол интернет набуд, хайна загрузид кардем, интернета пар кардем. Бо барои шумо гремит мекунем. Раҳмат бародаро. 550 ҳунар ҳар яктатон лайк ҷиқед, мо миннатдор мешем. Зинда